ва масъалаи мусодираи мавод барои муқоиса агар таҳлил кунем мусодираи маводи нашавар гурӯҳи афюнро, афюн яъне ин героин ва афюн нишондодои зерин аст. Дар Туркманистон дар 3 моҳи соли ҷорӣ ҳамагӣ 151 килограмм. Дар ҷумҳурии Қазоқистон дар 6 моҳ 140 килограмм. Дар слайд. Дар Федератсия и Россия дар 6 моҳ 1 тонна 219 килограмм. Дар ҷумҳурии Қирғизистон 133 килограмм ва дар ҷумҳурии Озарбойҷон 147 килограмм маводи нашавари гурӯҳи афюн мусодира шудааст. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар 6 моҳ 1 тонна 50 килограмм рост мебиёд. 1 тонна 150 килограмм. Дар ҳамин давра 538 нафар барои содир намудани ҷиноятҳои вобаста ба маводи нашавар маҳкум гардиданд, ки 11.9% миқдори умумии маҳкумшуданро ташкил медиҳад. аз ҷумлаи онҳо 16 нафар занон, 4 нафар ноболиғон мебошанд. аз ҳисоби занҳо 4 нафар дар вилояти Суғ, 4 нафар дар шаҳри Душанбе, 6 нафар дар вилояти Хатлон ва 2 нафар аз ноҳияи Тобии ҷумҳурӣ маҳкум шуданд. бояд қайд намуд, ки 22% ё 114 нафари маҳкумшудагон қаблан доғи судӣ доштанд. аз онҳо 43 нафарашон барои муомилоти ғайриқонунӣ маводи нашавар маҳкум гардида буданд, яъне рецидив. то худи ҳамин рӯз мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурии Тоҷикистон аз муомилоти ғайриқонунӣ 2 тонна 99 килограмм 762 грамм маводи нашавар мусодира намуданд. дар қиёс агар гирем нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта ин 11% кам аст, миқдори умумӣ аст. лекин агар маводи нашавари гурӯҳи афюниро гирем дар муқоиса, имсол афюн 8% зиёд мусодира шудааст, героин 49%, 48% зиёд мусодира гардид назар ба ҳамин давраи соли гузашта. баъд агар гирем миқдори шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар хориҷи кишвар дастгир шуданд, имсол аз 1 январ то худи ҳамин рӯз 202 нафар шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон дар қаламрави кишварҳои дигар дастгир шуданд. соли гузашта дар ҳамин давра 259 нафар дастгир шуда буд. агар дар қиёс гирем имсол 30% аллакай ҳамин миқдор аллакай коҳиш ёфтааст. яъне ин як аллакай раванд аст, тенденсия аст, ки шаҳрвандони мо миқдори боздошти шаҳрвандони мо торат солгузор кам шуда истодааст.